салом дӯстони азиз, ин ман Навиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед, то ки ба дигарҳорам дастрас шавад ва обуна шавед ба канали ман. Итак, дастаҳои мунтахаби наврасони Тоҷикистон, Эрон, Узбекистон, Туркманистон, Афғонистон ва Қирғизистон иштирокчиёни чемпионати ГАФА 2019 U16 мебошанд. бозиҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳрҳои Душанбе ва Ҳисор мегузаранд. манбаъ афзуд ки дар чемпионати Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ мунтахаби наврасони Тоҷикистон бо роҳбарии мураббӣ Аҳлиддин Турдиев ширкат мекунад. Ин мусобиқа барои мунтахаби наврасони мо як марҳалаи омодагӣ ва марҳалаи интихобии чемпионати Осиё 2020 маҳсуб мебояд, ки 14-22 сентябр дар Урдун доир мегардад. дар мусобиқаҳои интихобии чемпионати Осиё 2020 мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар гурӯҳи А бо дастаҳои Урдун, Непал, Шри-Ланка ва Кувайт бозӣ мекунанд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯза. Лайкро фаромӯш накунед, ба канали ма обуна шавед, ки то видеои нав фаромӯш накунед. Хайр, то боздид.